Ҳами Қаюм Зокирҷон, ака, ва акаш мешав, акаҷон. Ҳамина ёфтем, ака. Эй, Ай, ай Питер, ака, ёфтем, ака, дар спецприём буда, ака. Чӣ? Ай ҳисоби бедокументиш, акаҷон. Дар спецприём будай? О, ака, спецприём дафта, ака. А, и чӣ, дар Москва буд охи, Питерда чӣ хел пайдо шудӣ? Ҳам, ака, уҷаби ҷураш буда, қатъиян ҳар ҷураш рӯзи қатъиян меҳрубан ҳардуш пайрӯшон кардиям, гуфтиам, биё бишинина, меҳмондорӣ мекунем, гуфта, қатъиян ҳамкурсош қати, ака, пайрӯшон кардиям, рафтиан ҳамунҷа, ки бедокумент ҳар шақар биям, ака, бурдаги маҳкам онозир спецприём дака. Баъд қатишгав задӣ озӣ? О, ака, ҳам саҳар худаш алоқа дар биромад, ака, занг зад, ки мо созем, ака, мақсадам хеле проблема шудаги, қамаам мекунем, баъд пайротон мекунем, биё, билетомон гир, мерем, ака. А, Ака, аз ӯ раҳмат калом ба ин ёрдам кардитон, ака, хай. Ӯ ҷураш ҳам ҳамуҷа будаям, ӯ меҳробае ки? О, меҳрубам, ака, қатиша, ака, ҳардушон ҳамҷо. А. Хай, фаҳмо, хай, худованд даки соқ саломат боша, хай, ёфта бошаша. Тамом, ина бародароро мегӯем, ҳазор раҳмат, бародарои азиз. Ина дидем хитон, ки ами бародар додарша пайдо кард, Зокирҷона. Хоб, агар ёд дошта бошем, видеош кард. Ака, ба ҳамат, ака, ба халқи ғариб, ака. Саломат бошӣ, хушӣ бошӣ, бародар май. Дастгирӣ кардем, ака, мо ёфтем шаканра. О, гап нест, сайбраҷон, и бародари Хоб, саломат бошед. Майли, хоб, бародар. И бародари ки ай, бародари амо Зокирҷон, даётон боша, агар ман видеош карда будам, оз ин иҷа суратша мемонам ё иҷа я ҷошда мемонам. И бародари авай буд, додарша ёфтай, бедакме бидиан, қапидиан спецприём да маҳкам диан. Вай спецприёмо да телефонро ай дастшон мегиран охи. Кадоме видеои моро нишоншон метия, айму даруни спецприём телефон метиянша, мегӯянд, занг зан, ки хонагиётон ташвиш шудагай. Ина занг зад, қати додараш қати акаш гап зада. Ай, ҳазор раҳмат, бародаро, барои видеоро паҳн кардантон, барои поделиться кардантон, барои лайк мондантон, барои дастгириётон. Ина, алҳамдулилло, ду бародар ёфт шуд. Алҳамдулиллоҳ, ду бародар ёфт шуд, ду бародар, Маъруфҷону Зокирҷон. Видео карда будам, даётон боша агар, ҳардуш пайдо шудан, алҳамдулиллоҳ.